Формула-55 дает старт очередной мега-акции и разыгрывает 255 тысяч самани. Для участия в акции переходи на сайт formula55.tj, регистрируйся и участвуй. Розыгрыш проходит только на сайте с 15 февраля по 27 марта. Подробную информацию об акции можно получить по номеру 5500. Не упусти свою возможность. Спеши участвовать. салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. аз дарди ПСЖ ва орзуи 11-солаи моликонашу аз берӯҳиягӣ ва шӯрбахтии онҳо ҳарф мезанем. бавария дастаи ПСЖро бо кулли оморҳо шикаст дод ва барои Месси ба қавле тамоман хӯрок набуд. голҳоро чупо Мотинги як вақт барои ПСЖ нолозим ва Гнабри аз Арсеналу Штутгарт рондашуда заданд. дидед ки барои футболи муосир футболбози зур лозим нест. муҳим сармураббии хуб доштан лозим ва тактикаи дурусту бозиҳои dastavӣ ва ҳамчунин фазои орому осудаи бошгоҳӣ. машинаи олмонӣ дар бозии мазкур бо ҳисоби 2-0 ва бо ҳисоби умумии 3-0 ғалаба кард. носир алхелайфӣ бо кулли пулдориҳош ҳоло ҳам ақлаш намегирад ки Кристоф Галтиеро бояд абадан аз даста ҷавоб диҳад. ҷавоби бебаргашт. охир Галтие ба Месси ва Мбаппе футбол ёд медиҳад. акалан дар марҳилаи якчорниҳоӣ шикаст мехӯрданд он қадар аламовар набуд. соли 2011 вақте ки шайхҳои Қатар ин бошгоҳро гирифтанд, орзуи ягонаашон фақат чемпионӣ дар лигаи қаҳрамонҳо буд. онҳо барои расидан ба ин мақсад миллиардҳо евро сарф карданд. 7 маротиба сармураббии ва сохтанд ва ҳатто беҳтарин бозигарони дунёро оварданд. аммо ин навбат хеле барвақт аз лигаи чемпионҳо берун шуданд. хулас дигар чизе барои гуфтан дар мавриди ин даста надорем. ин аллакай дуюмин ба қавле паридани пайҳами дастаи ПСЖ аз марҳилаи якашниҳоии лигаи чемпионҳо аст ки соли гузашта онҳоро Реал Мадрид аз ин роҳ берун карда буд. мухлисони ин даста мегӯянд ҳар сол барои онҳо ҳарифони нобоб меафтад. охир маро мебахшед. аввал ин ки дар плейоффи лигаи чемпионҳо ҳамаи ҳарифон барои якдигар нобобанд, чун онҷо дастаи заиф вуҷуд надорад. дуюм ин ки вақте лоф зада мегӯяд ки ПСЖ аз ҳама дастаи пурқувват дар ҷаҳон аст, пас барои дастаи пурқувваттарин чӣ фарқ дорад ки бо Реал бозӣ мекунад ё Бавария? баъди анҷоми бозӣ коргардон гаштаю баргашта чеҳраи ғамолуди Мессиро нишон медод. мухлисон то ҳадде хашмгин буданд ки як нафараш худро ҷониби Месси ҳаво дод ва бо қаҳр ӯро чизе мегуфт. Месси ба ин аҳамият надод ва аз он ҷо рафт. Томас Мюллер, футболбози собиқадори Бавария, баъдан ба як мусоҳиба қалби мухлисони Мессиро шикаст. ӯ гуфт ки аз рӯи оморҳо мо ҳамавақт дар ҳама сатҳ бар муқобили Месси муваффақ будем. дар сатҳи бошгоҳӣ ҳамавақт барои мо Криштиану Роналду проблемаи асосӣ буд, гуфтааст Томас Мюллер. аз ҳама чизи хубе ки барои ПСЖ гуфта метавонем, ин мухлисони бечораи онҳо аст ки бо вуҷуди интизориҳои ба қавле ҳазорсола ҳамоно баъди бозӣ гарданбанд ва рамзи бошгоҳи худро боло бардошта бо ифтихор суруд мехонданд ва майдонро тарк накарданд. ПСЖ акнун ягона умеде ки дорад лигаи яки Фаронса аст, аммо безебии кор дар он аст ки онҳо ҳоло ҳам қабул намекунанд ки ПСЖ ба истилоҳи русӣ калхозкаманда аст. бозии дастаҳои Милан ва Тоттенхемро таърифу тавсифам накунем мешавад. ин бозӣ ҳамагӣ 17 сонияи ҷолиб дошт. дигар бо бозии прагматикӣ ва дилгиркунандаи ҳар ду дастаҳо боварӣ дорам мухлисон ҳатман ба тамошои бозии ПСЖ ва Бавария гузаштанд ва кори дуруст ҳам карданд, чунки онҳо чизеро аз ин бозӣ пайдо ҳам намекарданд. ягона фурсати ҷолиби ин бозӣ аз 92 дақиқаю 55 сония то 93 дақиқаи 12 сония буд. яъне ҳамагӣ 17 сонияи тиллоӣ дошт. вақте ки Сон Хён Мин тӯбро ҷониби Харри Кейн ҳаво дод ва Менян сейви олӣ кард ва дар ҳамин миён зарбаи Тибок Ориги ки сутуни дарвоза наҷот дод. дигар бозии дилгиркунанда буд ва арзиши тамошои такрорро надорад. ҳамин қадар махсусият ки Милан баъди 11 сол ҳаминак ба марҳилаи чорякниҳоии лигаи чемпионҳо баргашт. ҳамон 11 сол пеш ҳам Ибрагимович, Рабиньо ва Тиаго Силва дар марҳилаи якашниҳоӣ дастаи аз шимоли Лондонро шикаст дода буданд, вале он вақт Тоттенхем нею Арсенал буд. Антонио Конте боз натавонист ки ба марҳилаи чорякниҳоӣ роҳ ёбад. ӯ охирин бор 10 сол пеш дар ин марҳила бозӣ карда буд ва як маротибаи дигар бо Ювентус аз он марҳила ба қавле
парида буд. Чӣ хеле ки ба худам ҳеҷ қабул карда наметавонам ки Тоттенхем, Манчестер Сити ва ПСЖ кадом вақте дар ин мусобиқа чемпион шаванд. Шӯрбахттарин футболбозон ҳамонҳое ҳастанд ки дар дастаи Тоттенхем сари худро сафед намуданд. Масалан Харри Кейн, Сон Хён Мин то ҳол ба ин даста ягон ҷоиза надоранд. моҷарои бузург дар футболи Туркия. Бозингарони тими Аметспор ки дар вилояти Диёрбакир бо аҳолии умдатан курд зиндагӣ мекунанд, як рӯз пеш ва дар бозии меҳмонии Лигаи дуввум бо Бурсаспор мавриди ҳамлаҳои нажодпарастона қарор гирифтанд. ҳамаш аз меҳмонхонае ки футболбозони Аметспор дар он ҷо буд оғоз шуд. мухлисони Бурсаспор дар наздикӣ ҷамъ омада шиорҳои таҳқиромез мехонданд. дар майдон ҳам садоҳои қабеҳ ва гӯшхарош ба гӯш мерасид. аммо мутаассифона дар минбари майдон ҳам ин чиз идома ёфт ва ин вазъият контрол карда нашуд. вақте ки футболбозони Аметспор аз утоқи либосипӯшӣ ба майдон баромаданд, ба онҳо бо шишаҳои пластикӣ, оҳанпораҳо, кортҳо, тирҳо ва ҳатто оташдонҳо ҳамла намуданд. фазо воқеан даҳшатовар буд. яке аз мухлисони Бурсаспор бо худ силоҳи сард ё худ бо истилои русӣ рогатка овард ва ба василаи он ҷониби футболбозон сангпораҳо равон карда мешуд ки хеле хатарнок ба назар мерасид. бархе аз мухлисони Бурсаспор вориди майдон шуда ба бозингарони Аметспор ҳамла карданд ки дар натиҷаи ин ҳодиса 9 нафар боздошт шуданд. дар рафти бозӣ ҳам фазо ноором буд. аз ин ҳодиса раҳбарияти бошгоҳи Аметспор хашмгин шуд ва дар ин қазия доваронро гунаҳгори асосӣ донист. ӯ қайд намуд ки довар аз афташ мунтазири марги касе буд ва аз ин рӯ бозиро манъ накард, гуфтааст Салоҳиддин Йилдирим, президенти Аметспор. вазири корҳои дохилӣ Сулаймон Соилу эълон кард ки парванда алайҳи на танҳо мухлисони Бурсаспор, балки чанд нафари масъул низ идома дорад. он овеза ё баннерҳое ки ба футбол алоқаманд нестанд, қобили қабул нестанд ва наметавонанд дохили майдон роҳ дода шаванд. нисбати мансабдороне ки ба ворид кардани ин баннерҳо ба варзишгоҳ иҷозат доданд, тафтишот оғоз карда шуд, гуфтааст Соилу. ҷанҷоли хусусияти нажодпарастӣ дошта миёни туркҳо ва курдҳо аз соли 1984 расман ба қайд гирифта шудааст ва ғайрирасмӣ ҳанӯз аз аввалҳои солҳои 1900 идома дорад. имрӯз ҳамин қадар маълумот доштем. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.